Ба касе билети арзон дар кор? Ба авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Арзон ва боваринок аст. Марҳамат, номрои Ватсап. 24 соат дар хизмати шумост. Кӣ будед? Алиқулов. Алиқулов, шумо бояд медонед чӣ. Шумо гуфтед, ман хоб намекунам. Барои чӣ? Хоб намебарад. Ҳама хоб, шумо бедор. Ҳама хоб, ман бедор. Шумо вақте бедор, ҳама хоб. Хоб. Ман ҳам хоб намекунам. Ман ҳам аз бонк чӣ, аз бонк чӣ, бонк аз ман чӣ? Не, ман аз бонк чӣ? Қазор. Боракалло, боракалло. Ина ҳамин чи, Алиқулов? Ин калид. Банди калид. Дидед, шумо чӣ хел, чӣ гуна шумо нигаҳ намекунед. Банди калид. Дар ин ҷо якто калид не, Алиқулов, дар ин ҷо проблемаҳо ҳалқабанд омада истодааст. Фаҳмидистадед шумо? Мана, фаҳмидистадед, ман кӣ? Шумо табиб? Психолог Сабур Сабурович. Психолог. Ана, ана, акнун ин як проблема, яъне ки кушода нашудааст, хони ман кушода нашудааст. Ин проблеми аз они манем, лекин ман шумо банди проблематона ҳал кардан мехоҳам. Шумо мехоҳед, ки то ҷеғи аввалини хурӯза чӣ бошад, оромона чӣ кунед? Бояд хором бохӣ. Оромона. Оромона. Барои ин шумо медонед чӣ кор мекунед? Барои ин шумо, ман камтар чӣ дорам, асабам камтар хароб аст. Барои ин шумо бояд ҳамаи проблемаҳоро аз дар берун созед. Чӣ, шумо гуфтане, ки ман зан майдар берун кунам? Шумо зан ҳам доред, Алиқулов? О, бале. Дилшоҷон, э, ман ҳами қитите, ҳами гаштаро бефригида мурдум. Кай мехарем? Туй тамом шуд, ижне мо туҳфаро харем, ака. Гӯш ка, ака, магазини арзон ҳами ҷай. Ҳамин магазини Блекшоп? Блекшоп. И боз рӯш медонӣ чай? Телевизор мегирем, ко озо хумон туй дорда, як туҳфа, телевизори калон, а лекин бо туҳфа доштай, приз ҳавай туҳфа доштай, акция рафтеса. Акция рафтеса. Ана ҳамун туҳфаашо худмон мегирем, ӯ подаркаро мебарем, кида метаҳем туйдор. Мешавад хеле. Чаро намешавад? Тамом. Рафтем. Дӯстони азиз, акция рафтеса, акция. Шумо. Салому алейкум, Фирӯзҷон, азиз, созӣ? Фирӯз, чӣ хел? Ин Фирӯз додари мо, савдогар. Ма пеш ҳами равум. Хоб, чӣ хел, Фирӯзҷон? Саломатӣ, ҳузур, тинч. Хай, ина мо кофта кофта омадем, гуфтан, ки ҳамин хел арзон. Ҳар чӣ ёфтем. Ҳар чӣ ки ёфтем, ҳар чӣ ки ёфтем, хеле кофтем. Чӣ хеле мо, рости гап, ҳами гуфтем, туҳфа мегирем, як телевизор мегирем, гуфтем, телевизор як бало када, қати 100 қарз қабул када мегирем. Лекин приз чи? Приз як. Хоб, як утюг. Барои як утюг мо задем, ҳамиҷо омадем. Ба чӣ хел меша, бо чи ай? Як плитаи сенсор дига. Ин я плити сенсор дига буда. Э, ака, хай, вайш ба хотири аксади сенсор, утюг ба хотири худат, ба хотири ман. Медони чи, ака, медони, инеми корчо айко, иш ба хотири ма меша. Сета. Касе ки омад харид, ака? Бале. Касе ки омад харид, сета туҳфа, я телевизор мегира, сета туҳфаро мегира, мера ё не? Анака, вақти ма хушид, вақти ма хушид. Анака, Фирӯзҷон, ина кадоме ки мошинки ливосшӯӣ мехаранд, и туҳфаш чи? Туҳфаш чи? Дилшодҷон, нишонте. Инами, а о, бача, и худаш ина дидӣ, бародаро, кадоме ки я мошина мегира, ята и туҳфа, ята тамом охия бо се чортага нага ранги ваюш ки биё дабалон монем мо. Хоб. Анака, кадоме ки холодильник мегири чи, яхдон? Як пылесоси ҳалаи подарка. Холодильник мегири, пылесос. Бародар, бурд мекунӣ. Хеле як кас ини хеле пылесос мегира, чи пылесосои моҳикодам мешава ку, хеле чӣ меган, бочка. Хоб, ай и гирифт чи? Як набор корча подарка. Як набор корча, ай ҳами? Бале. Ине яктаи мегири, мебари хона, дака. Анака, вай духовка комплект ай ку, ана вай чи? Як набор кастрюл подарка. Як набор. Кастрюлу боло дая, Дилшодҷон, нишонте. Кадома? О, боло. Ини чӣ бигира и туҳфа? Ин ами вай духовкара. Ини духовка, ини ки гирифт, ака, ине соҳиби кастрюл, чойник, пойник меши, болош мемонӣ, ҷӯшондан мегири, бародар. Э, тағои, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамин магазин гирифтӣ охи? Бале, аз ҳамин. Ҳами телевизора чанд пул гирифтӣ, мардак? 50. Чанд? 750. И телевизори 32-ра 750. Акмоида як туҳфа нате. Ана, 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 ина барои тағоим якта. Э, подарка. Миксер подарка, ина тағоим. Ина, ака. Хеле мамнунам. Аз шумо. Саломат. Ман шод ҳастам аз шумо, аз хариди ҳамин телевизор. Мана ман як тӯҳфа ба худ гирифтам. Марҳамат ба ҳамин мағоза магазини Black Shop. Black Shop. Лексои Фирӯз. Аҳа, саломат бошед. Раҳмат, тағо. Шумо Хуш омадед. тағо. Саломат Биёед, бошед. майлиш. Раҳмат. Ина диде, дӯстони азиз, ина тағоим як телевизори майдаҳа гирифт, тӯҳфаи майдак додем ша. Яъне ки чи, ака? Миксери майда. Миксери майда. Агар шумо телевизорҳои калон бигиред, се тӯҳфа тақдим карда тақдим мешавад. Карда мешавад. Некем суроғаи моро аниқтараш ҳами Фирӯзҷон бига, бо нағз меша. Ма пешиш бурам, суроғаро фаҳмон, мухлисода фаҳмон, анамин муштариёда фаҳмон, ки биён ҳамиҷа гирам. Корвон, подвал, шашум қатор, магазин Black Shop. Black Shop. Бо ҳамҷа болои наворда мо рақамҳои телефони бародари, WhatsApp шо, мисол, сайти интернетиш мемонем. Занг зада, иншолло, ки шумо харидорӣ мекунед ба дар тамоми шаҳри Душанбе. Доставка дорам. Доставка Доставка дорам. ҳатман ҳаст, а, Фирӯз? Бале, доставка ройгон. Ина, бародаро, биё, айнои мо гав занем, бо ҳамун чизе ки мехаре, ғайраи тӯҳфа, бо арзонтар карда метиҳанд, а? Бале. Суроғаро гуфтем, инстаграмша мемонем, ватсапша мемонем, ҳатман биёед.